Кубаничбек Баянов, депутати маҷрӯҳи қирғиз, дар ҳоли интиқоли ёфтанаш ба беморхонаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров номи ҳамлаварро ба наздиконаш гуфтааст. вақте ӯро ба беморхона меоварданд, номи як нафарро ба забон овардааст. Кубаничбек Баянов, вакили маҷлиси маҳаллӣ аз деҳаи Лайлаки Қирғизистонро тахминан соати 11 шаби 5 ноябр дар ҳоли беҳушӣ ба беморхона оварданд. ӯ аз тахтапушташ захмдор буд. Кубаничбек Баянов ҳоло дар шуъбаи эҳёгарӣ қарор дорад ва то ҳол ба худ наомадааст. Табибон наздиконашро ҳанӯз барои дидани ӯ иҷозат надоданд. Ғайратбек Баянов, бародари калонии Кубаничбек, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ нақл кард, ки бародарашро шахси номаълуме дар назди манзили зесташ аз аслиҳаи шикорӣ парондааст. ӯ аз кор баргашта аз зинапоя ба хонааш боло мешуд, ки аз ақиб тир заданд. тир ба тарафи рости поинтари тахтапушташ расидааст. Кубаничбек Баянов дар маҳаллоти марзӣ нуқтаҳои фурӯши бензин дошт ва дӯстонаш сӯйқасд ба ҷони ӯро ба тиҷораташ марбут донистанд. Аммо наздиконаш мегӯянд вуқӯи ин ҳодиса ғайриинтизорӣ буд. вале то ин ҳодиса ман бо ӯ телефонӣ суҳбат доштам. ҳамааш хуб, муқаррарӣ буд. дар беморхонаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба Радиои Озодӣ гуфтанд, вазъи саломатии Кубаничбек Баянов вазнин аст ва ба кӯмаки дастгоҳ нафас мегирад. пайвандони Кубаничбек мегӯянд аз талоши табибони тоҷик розиянд. ташаккур ба табибони тоҷик, ҳамаи кори аз дасташон меомадаро карда истоданд. ҳоло барои мо чизе аз ҳама муҳим сиҳат шудани бародарам аст. қазияи ҳамла ба Кубаничбек Баяновро мақомоти қирғиз тадқиқ доранд.